салом мухлисони ММА, дар видео лайк гузоред ва барои дастгирии мо комментария нависед. мо бошем видеои имрӯзаро оғоз мекунем. дӯстон, мо ба шумо беҳтарин пойафзолҳоро аз шарм ва замшид тӯзаки дар дохистони 3 сол мешаванд пешниҳод мекунем. сифати олии ҷавобгӯ ба ҳамаи стандартҳо ва нархи дастрас. доставка ба тамоми Русия ба Тоҷикистон аст. барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран бода пойафзол нависед. ҳамаи маълумотро ба шумо мефиристанд. дирӯз дар шаҳри Москва турнири ҷашнии ESEA 200 баргузор гардид, ки яке аз муҳимтарин мусобиқаҳои сол дар ММАи Русия ба ҳисоб меравад ва дар доираи он се варзишгари тоҷик имконият пайдо карданд маҳорати худро дар сатҳи баланд нишон диҳанд. аввалин варзишгари тоҷик, ки дар ин турнир ба октагон баромад, Давлатманд Чӯпонов буд, ки дар вазни сабук бо файтери рус Богдан Плотахин рақобат анҷом дод. дар оғози рақобат Чӯпонов бо ҳаракати хуб ва кори дуруст аз масофа фаъол буд. бо зарбаҳои пурсурат рақибро хаста мекард ва намегузошт ӯ наздик шавад. бо гузашти вақт Плотахин тавонист ба услуби Чӯпонов мутобиқ шавад ва рақобатро бештар ба замин барад. дар раунди дуюм Чӯпонов хаста шуд, суръаташ каме паст рафт ва Плотахин аз ин истифода бурда бо фишори пай дар пай ва зарбаҳои сахт доварро маҷбур кард рақобатро пеш аз муҳлат қатъ намояд ва даст боло шуд. Беҳрӯз Зуҳуров бошад, дар вазни нимсабук ва файтери пуртаҷриба Махарбек Каргинов рақобат кард. Зуҳуров кӯшиш намуд рақобатро назди панҷара нигоҳ дорад ва бо гӯштин фишор орад, аммо Каргинов дар стойка суръати баланд, техникаи гуногун ва зарбаҳои дақиқ нишон дода аксари лаҳзаҳоро зери назорат гирифт. бо вуҷуди он ки Беҳрӯз то охир истодагарӣ кард ва таслим нашуд, рақобат ба анҷом расид ва пас аз 3 раунд доварон бо қарори якдилона пирӯзиро ба Махарбек Каргинов доданд. охирон варзишгари тоҷики дар ESEA 200 баромад кард Искандар Мамадалиев буд. ӯ бо даъвати кӯтоҳ бар зидди файтери машҳур Али Багов рақобати хеле масъулиятнок анҷом дод. аз лаҳзаҳои аввал Искандар оромона ва бо тактикаи дуруст амал карда ба фишори рақиб дода нашуд ва бештар ба плани бой такя кард. Мамадалиев тавонист зарбаҳои дақиқ занад, бинии Баговро шиканад ва дар яке аз лаҳзаҳо бо зарбаи зебо ӯро ба замин афтонад. рақобат то охирон идома ёфт ва пас аз 3 раунд бо қарори ҷудогона пирӯзӣ ба Искандар Мамадалиев дода шуд, ки ин натиҷаи муҳимтарини ғалабаи ӯ дар фаъолияти касбиаш ба ҳисоб меравад. ёдрас мешавем, ки ҳеҷ кас ба ғолиб шудани Искандар боварӣ надошт ва ӯ инро исбот кард. ҳамин тавр ESEA 200 барои варзишгарони тоҷик бо натиҷаҳои гуногун анҷом ёфт. Давлатманд Чӯпонов дар рақобати душвор таҷрибаи муҳим гирифт. Беҳрӯз Зуҳуров то охир муқовимат нишон дод ва Искандар Мамадалиев бо пирӯзӣ калон номи худро дар лига баланд бардошт. ин турнир нишон дод, ки варзишгарони тоҷик қодиранд дар сатҳи баланд рақобат кунанд ва дар оянда боз ҳам натиҷаҳои беҳтар нишон диҳанд. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. то видеои навбатӣ шоду пирӯз бимонед. хайр.